ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. Мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. خب کورس امروز دوستان در روی اکران است که ما باشد نوار سر میکنیم تا آخرش تماشا کنیم و ویدیو نوار ما رو پادلیسا کنیم. در ایمو با ثبتون مرحمت رفت. یکم خانه فروشی نزدیک حولگی است بادران قرار دارد در نویای خراسان در دهه رئیس وید گفتگو است نزدیکی لبی روی کلونی قرغان دوشنبه. دوستان عزیز جای 16 8 شتق زمین محصول دارد که 4 در خانه کردگی تیار، یک تا کلیدار آشخانه، بانیا، کوخنی دارد که در درون خانه وانه، علاوه گردی خانه پول خود را است محکم ремонти замонавӣ кардагӣ. дар дуни хона мега обсоид гузарондаги аст, дарахтони навниҳоли мевадиҳанда дорад. хоб сирош намегад мефурӯшем бо нархи 220 000 сомонӣ бародарон, бо арзон мешавад. даруни хонаҳо ва беруншам ремонт кардагӣ. ҷои соза мега омада бинед мега маъқултон мешавад, бо нархи 220 000 сомонӣ бо арзон муомилаи хуба мекунанд. ба кадоми шумо агар лозим аст на рақамо мегафоншо навистагӣ аст, метавонед аз ҳамин рақамо пурра маълумотша гиред. ҳамаи шароитош муҳайё ноҳияи Хуросон, деҳаи райс вед. дигар маълумоти пурра аз рақамҳои мегафон. шумо намагадам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки набошад марамад намехе роя кунем, реклама мекунем. ин хона ки ҳозир мебинед, ин хонара ҳуҷратошам 100% омода мегад, сирош насум далкора мегад, арзон када мефурӯшем, марамад дигар маълумотша гирен. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бадро, инашам қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи селхоз гуфтагӣ аст, наздики бозори нав, яъне ки бозори нав сохтасиян дар пеши ҳамуна мега соҳибшон. ноҳияи Хуросон, деҳаи селхоз, наздики бозори нав. инҷа дута хона аст дӯстон, аст ки ҳардушон фурӯшида ози ҳамаша мефаҳмонам. 8 сотиқ замин аст ки ду дар хона кардагӣ тайёр ки якта ванна, ошхона, калидор дорад. хонаҳо мегад ремонт кардагӣ аст бадро, бо ҳамаи шароитош муайян аст. нархи хона мегад бо маслиҳат фурӯхта мешавад, арзон када метия мегад, ду дар хона, ванна, калидор дорад. ноҳияи Хуросон, деҳаи селхоз, наздики бозори нав, яъне ки бо нархи арзон мега мефурӯшем. 8 сотиқ замин ду дар хона тайёр, на номерои билаашон навистагӣ аст, ҳуҷратош мегад 100% тайёрай, нархаш бо маслиҳат. ба кадоми шумо ки маълум агар маъқул бошад на метавонед дар рақамошон занг занед. боз дар байри ҳамин бо якта дига хона аст ки инашам 8 сотиқ замине ки ду дар хона кардагӣ ки хонаш коробка аст, якта калидор кухни дорад. гирди хона ҳуя не ки хона коробка аст, инашам бо нархаш маслиҳати обши дар инҷа 16 сотиқ замине ки 8 сотиқ айнаша, 8 сотиқ айнаш. нархи ҳардушон бардор бо маслиҳат фурӯхта мешавад. инашам яъне ки дар ноҳияи Хуросон, деҳаи селхоз, наздики бозори нав. ҳарду хонаҳо бо маслиҳат фурӯхта мешавад. ҳардушон 8 сотиқи замин адела доранд ки ду дар хона якташ тайёра, якташ яъне ки нотамом. дар ҳамин рақамҳо занг занед, пурра маълумотро ба шумо мефаҳмонам. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст баҳадрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст, поёни корвон, яъне ки маҳаллаи Гулбута, кӯчаи 7 ахтар. баҳадурин азиз, яъне ки ҳамин хел маълумот дорад. поёни корвон, Гулбута, кӯчаи мағоза, яъне ки супермаркети 7 ахтар, поёни ҳаминда қарор дорад. обшим 2 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хонаи замонавӣ кардагӣ тайёр аст ки якта калидор, ошхона, бания, кухни дорад. дар пеши хона мегад мактаби нави калон сохта аст, ресторан, ошхона, ҳамин хел чизо мега ҳаст, яъне ки бозорам пешашда ҳамаи чизои лозим мега дорад. хобхона ремонти замонавӣ кардагӣ мега, гирди хона маҳкам, сифати баланд кати мега омода кардагӣ. нархи хонара мегад 310 000 сомонӣ гуфтесем, бо арзон мешавад. кухни, бания, ошхона мегад адели дора мега, бо 3 дар дига хона қатъи калидораш.
одамони харидори аниқ бошад мега бо арзон мега номерошон билай навистага аст бардори назди ҳуҷратҳои хона 100% 310,000 сомонӣ. Дигар маълумотро аз ҳамин рақамошон гирен. аз шумо хоҳиш мемонад ки тамошобини рахш ТЧ дӯстони азиз ки лайкотро нагузоред ва навори муру дар васаимотон падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ ҳастаи, яъне ки колхози Россия мегӯяд 800 метр дарунтар. аз колхози Россия мегӯяд 800 метр истарак мегӯяд лаби роҳи Калонда мегӯяд, яъне ки ноҳияи Шоҳмансур. духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошуна қарор дорад, 63 квадрати метрае. об свет ҳастае, ошхона, баня, кухни, стиральная машина, духовка, плитка, газ, холодильник, телевизор, термиси нав бояд дигар, кухни гарнитур, шкаф мегар ҳамаш дорад. дар тирезаҳои нав часпонда мегар бо ҳамаи чизу чораш, яъне ки нами стиральная машина, духовка, плитка, газ, холодильник, телевизор ҳамаша қатиш мегад метием. бо нархи 342,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, бо арзонам карда мешавад мега соҳибшон. ба кадоми шумо мехоҳед духонага сеюм ошуна 63 квадрат медажӣ ки се хонагам карда мешавад. метавонед аз рақамҳои поёмда маълумотша гирем, бо савдо мешавад. хона мегад бо ҳамаи шароитҳои замонавӣ, ҳамаи чизош мегад техникош навай. лайкора гузоред ва навора падилса кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастаи баъдро инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшии заминӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтагӣ аст, ҷойш дар нафтян территорияи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. хоб маҳсулоти заминашон дӯстон 6 сотиқ замин астае ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидори дароз, ошхона, баня, кухнӣ ҳастае. дарахтони мевадиҳанда олуча, ҳамаи хел чизо олуча, себ дорад ва гирди хона маҳкам астае. баня, кухни отдельно ремонт кардагӣ, гирди хона полни худ девор кати маҳкам кардагӣ, рӯи ҳавлишам семон бетон кардагӣ аст. ремонти хона мегӯяд хубай барои зиндагӣ, сатҳои ҳуҷҷатҳошам яъне ки омода ва тайёрае. нархи хонаро барадор 400,000 сомонӣ гуфтеастиян, бо арзонам мешавад. хай агар ба шумо маъқул бошад дигар маълумотшам мегирем. 6 сотиқ замин, 4 дар хонаи тайёр. на рақамошо ва видео навистага аст, метавонем пурра маълумотша гирем. агар бозам такрор шуд дӯстони аз узри зиёд лайкотро нагузоред ва навори моро падилса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст, тарафҳои политехнику конечкаи маршруткаи 7. шаҳри Душанбе райони Фирдавсӣ дар политехнику конечкаи маршруткаи 7, яъне ки ду бор такрор кардам ки шумо фаҳмед. хоб духонага квартира аст ки дар якуми ошуна қарор дорад, 43 квадрати метрае. об свет ҳастае, ошхона, баня, кухни, термис дорад. ремонти хона хуб аст барои зиндагӣ, сатҳои омода ва тайёра медонем зиндагӣ мекунем. хоб нархи квартира мега 250,000 сомонӣ гуфтесем, бо арзон муомила мешавад, яъне ки омода аз пеш бинем мега маъқултон шид. хоб савдо мекунем. номерошо мегафон астае, ҳуҷҷат ҳамаш 100%. барома дигар маълумотша аз соҳибашон гирем, бо савдо ҳам мешавад. шумо дам агарам хали квартира хона барои фурӯхтан бошад, сурат маълумотша рӯй кунед, мо дар видео оянда рекламада мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии мо аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар шаҳраки Шарора гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки дар шаҳри Ҳисора дар шаҳраки Шарораш қарор дорад. хай кадоме ки медонад намедонад бо маълумотша занг зада мегирад. обшим хона 2 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёре, ки хонаи ду ошина ҳисоб мехӯрад, якта калидор, баня, кухни дорад. дуруни хонаҳо мега тайёра медорои зиндагӣ мекунем дӯстони азиз, ки падвалам дорад, гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. дигар маълумотҳои пурра аз соҳибашон бардони азиз. нархи хонаро 159,000 сомонӣ гуфтеастиян, бо камтари дигар муомила мекунем, мега имконоти арзон кардам мега дорем. хоб номерошон дар поёни видео навистага бардони азиз, яъне ки бисёри баъд гап намезанем. шумо агар маъқул бошад марамат ина маълумот гирен. баня, кухни мега отдельни кадагӣ, срочно занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, яъне ки дар маркази шаҳри Ваҳдат қарор дорад. ин ҳами дом астае, як дона сурат дорад. духонага квартира астаи баъдрон ки дар 11 ошуна қарор дорад, 56 квадрати метрае.
дар тиреза часпондагӣ ҳастай, обсвет ҳастай, яъне ки ремонтш мегӯяд нопура, яъне ки ремонтш ремонти оддия мегӯяд, ремонти 100% кардагӣ нест. Барои ҳамин худатон ба дили худатон ремонт карда мегирен. Духонага 11 ошуна 56 квадратае ки даже сехонага агар хоҳед мекунеша бо нархи арзон 165,000 сомонӣ бародарони азиз, яъне ки ремонтш пурра кардагӣ нест, ремонти парастои оддӣ дигар короша худтон мекунен. хоб рақамошо тисел ҳастага нависага ҳаста бародарон, метавонед ки дигар маълумотша гиред. Дар поинаш ҷои мағоза, аптека ҳастай ва лифтам дорад. 11 ошуна 165,000 сомонӣ. номеро тиселшо нависага ҳаста, кадомтон агар аз территорияи ваҳдат ҳам квартира мехарен, бо маълумотҳои пурраша як бор дига аниқ карда гирен. хоб агар шумо квартирахар бошен, хонахари заминӣ бошен, дар комментари нависед аз кадом территория, мо агар ёфтем албатта ба шумо пешкаш мекунем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, яъне ки дар шаҳри Бохтар. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ дар территорияи ноҳияи кушонони шаҳри Бохтар гуфтага аст соҳибшон, ки ҷойша ки нафаҳмед аз соҳибашон пурсида мегирен. обшим 6 сотиқ замин аст, ки 5 дар хона кардага бадрон, якта калидор ба ния кухни дорад. дарони хонаҳо мегӯяд 4x5 мехалия, ки як ними хонаҳош тайёра мегӯяд, ними хонаш мегӯяд фундаменти холи рехтагия, дигарш нотамом бадрон азиз. гирди хона маҳкам, яъне обсвет мегӯяд, пастиани дорад, дарахтони навниҳол обшам ҳастай. гирди хона полни худ маҳкам бо нархи 190,000 сомонӣ гуфтаистам бадарон, бо муомилаи хуб мешуд. амин 3 дона сурат дошта. ҷои кухни баняш аделна қати ҷои оғоли болош хондаги дорад. хоб дар рақамо мегафоншо нависага кадомтон мехарен, дигар маълумоти пурраша мега хадом мефаҳмонем. марамат занг занен, пурра карда пурсем. квартираи фурӯши навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои ресторани Соғдиён гуфтага аст соҳибшон, яъне ки шаҳри Душанбе пушти ресторани Соғдиён гуфтага аст, намедонам дар куҷош бошад, ҳамин территорияи Душанбе. хоб якхонага квартира аст, ки дар якум ошуна қарор дорад, 28 квадрати метрае, ки обсвет аст, ошхона ба ния кухни дорад. якхонага квартира якум ошуна доми 4 ошунае, ки дар якумаш қарор дорад. обсвет ҳастай, ошхона ба ния кухни дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш метием. лаби роҳ да мегӯяд дӯстони азиз, қатиш мегӯяд шифонер дорад, термис ремонт кардага аст, мегӯяд дута мактаб, мегӯяд дута садик мегӯяд дар пеши квартира ҳастай, 2 мактаб, 2 садик пеши ресторани Соғдиён. дигар маълумотша аз рақамошро мегирем. фурӯхта мешавад бо нархи 225,000 сомонӣ, бо арзон ҳам мешавад. кадоме ки харидори конкрет намегӯяд, бо арзон мекунем ва дар ҳамин рақамо метавонем ки бештар маълумотша гирем. лайкотона гузорем бардонед ва навора подписа кунед. хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ аст бадрон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол гуфтага аст соҳибшон, яъне ки хонаи фурӯши навбатӣ дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 дар хона кардагӣ аст, ки якта калидор, кухни, баня, ҳоҷатхона дар бараш аст, ки хона чӣ хеле ихтон дидаст, хонаи коробка бадрон азиз, ҳамаш хонаҳои временка, хонаҳои паста, яъне ки коробка буда пешош хеле навес кардагия. боз қатиш қайдига бо қум санг шебинам хеле дорад, ки гирди хона маҳкам сирош намега ҳамин хел мефурӯшем бо нархи 100,000 сомонӣ бародарон, бо арзонтара мешавад. шаҳри ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 6 сотиқ замин, 4 дар хонаи временка кардагӣ, боз як камазига шебинои майда ва санги калон. номерошон мегафон аст, ба кадомтон маъқул аст, ина занг занем, бо арзонтар мешавад. квартираи фурӯши навбатӣ аст баҳдро, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино гуфтага аст, тарафҳои Маяковский, рӯпарӯи литсеи туркӣ. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Маяковский, рӯпарӯи литсеи туркӣ гуфтага аст соҳибшон. якхонага квартира аст, ки дар 4 ошуна қарор дорад, 28 квадрати метрае. обсвет ҳастай, ошхона ба ния кухни, термис дорад. доми 4 ошунаи панелни кирпична мегӯяд дӯстони азиз, ки ҷои соза мегӯяд, лаби роҳа мегӯяд, хай бо дигар маълумотҳои пурраша мегӯяд, рӯпарӯи литсеи Туркия мегӯяд, мағоза пағозамаш дар наздикиш аст. қатиш кухни, гарнитур, термис ихедора мегӯяд, иношам қатишо метиҳанд. доми 4 ошуна мегӯяд, дар чорумаш қарор ҷои нағза мегӯяд соҳибшон.
خب با نرخ 242,000 سومانی فروخته میشد. باز ارزان معامله خوبم دارد میگه صاحبشون. و کدام شما اگر یگان روش فهمو که نباشید رقمای مگافونشون نایستگاست میتونید از رقمشون پورا معلومات چا گیرین. اگر شما در خالی کوارتیرهای فروشی خونه های زمینی که زمینی خالی ماشین تکنیکا گو مول مغازه چیزی که نباشد این هم خیلی صورت معلومات چا کنیم ما فروش تا میگذاریم. این بود 12 خونه فروشی ما. تا ویدیو آینده خدا نگهبانی همه شما.